тоҷикистон хешовандони муфтӣ барои иштирок дар ихванулмуслимин маҳкум шуданд. иштироки сарбозони тоҷик дар паради шаҳри Москва. тоҷикистон вайронкунандагони карантинро ҷазо хоҳанд дод. این تشکیلات ها که طرق زوراوری سازمان دادن دولت عمومی اسلامی جهانی خلافت بزرگ می باشد معلومات پیدا کردم. додгоҳи вилояти хатлон рӯзи 8 июн ҷияни муфтии тоҷикистон имом хатиби масҷиди ноҳияи восеъ муҳаммад саид акрамов ва хешовандони ӯро дар иштироки ҳаракати исломии ихвонулмуслимин айбдор кард, менависад сомонаи ахборком. имом хатиб ва се бародари ӯ ҳукми шартӣ гирифтанд ва дар толори додгоҳ озод карда шуданд. 10 нафари дигар аз ҷумла писар, домод ва ҷияни Акрамов бо адои ҷазо дар колонияҳои ислоҳӣ ба муҳлати аз 5 то 7 сол маҳкум шуданд. раиси шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода аз шарҳи ин мавзӯъ худдорӣ кард. худо хайр баракат диҳад. ёдрас мекунем ки Муҳаммад Саид Акрамов ва наздикони ӯ дар аввали сол аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Хатлон боздошт шуда буданд. тибқи гуфтаҳои яке аз хешовандони имом хатиби масҷиди ҷомеи ноҳияи восеъ Муҳаммад Саид Акрамов ва чанд фарзандаш дар гузашта дар донишгоҳҳои исломии Миср таҳсил мекарданд ва бо дархости мақомот соли 2014 ба ватанашон баргаштанд. дар зери байрақи мусалмонӣ меистад ва инҳо аз номи поки ислом ҳамеша истифода карданд. яке аз маҳкумшудагон Абдулазиз Акрамов, писари имом хатиб, зуд дар шабакаи телевизионии маҳаллии Мавҷи Озод дар бораи мубориза алайҳи гӯён терроризм баромад мекард. ҳамсӯҳбати хабарҳо Домулло Шокирхон аз шаҳри Душанбе қарори додгоҳро чунин шарҳ дод. این گونه حکم‌ها در چارچوبه مبارزه با اسلام از جانب رژیم کنونی کشور برآورده می‌شود و حتی امام خطیبان رسمی را نیز صرف نظر نمی‌کنند. نوابسته از آنکه امام‌های مذکور چند وقت است که به این رژیم خدمت کرده‌اند، در حالت مذکور بعض محکوم شدگان قبل از حبس شدنشان امام خطیبی می‌کردند و کوشش می‌کردند که از دایره گویان اسلام معتدل که حکومت مقرر کرده است بیرون نبرآیند. اما این هم آنها را نجات داده نتوانست. حتی صداقت مفتی به رژیم خویشاوندان نزدیک او را از محبس شوی نجات داده نتوانست. گرچند که سید مکرم عبدالقادرزاده طول سالهای دراز است که این خدمت را ادامه داده قصداً فتواهای ضد اسلام میبرارد. همه امامان باید درک کنند که به رژیم ضد اسلامی خدمت کردن، بر زیان مسلمانان حق را پنهان کردن، از نقطه نظر اسلام قانونی بخشیدن به قرارهای این رژیم با این خود را و اهل خانواده اشان را در امنیت نگاه داشتن نمیتوانند. یعنی در آیت قرآن خودش آیت سوره بقره آمده است. آیت نمیخوانم چون که جناب عالی اون سخنهایی که شما گفتید همش آیت همش حدیث بود. یعنی من اینجا اقتباس نمیبیارم. сарбозон ва афсарони тоҷик бо марши тантанавӣ дар паради шаҳри Москва иштирок хоҳанд кард. як гурӯҳи сарбозон ва афсарони вазорати мудофиаи тоҷикистон дар паради солгарди ғалаба ки 24 июн дар майдони сурхи шаҳри Москва баргузор мешавад иштирок хоҳанд кард. президент Раҳмон ва баъзе шахсони расмӣ низ ба майдони сурх даъват карда шуданд. намояндагони режим тасдиқ карданд ки Эмомалӣ Раҳмон дар парад ширкат хоҳад варзид. сарбозони парадии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар охири ҳафта тавассути ҳавопаймои ҳарбии вазорати дифои Русия ба Москва ирсол карда мешаванд. Приказываю начать подготовку к военному параду в честь 75-летия победы в Великой Отечественной войне в столице России, Москве и других городах. Мы сделаем это 24 июня. ёдрас мекунем ки қаблан пандемияи ҷаҳонӣ нақшаҳои Кремлро ки ҷашни бузургиро ба муносибати 75-солагии хотимаи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дар шаҳри Москва пешакӣ ба нақша гирифта буд, аз нав дида баромад. бо вуҷуди он, президент Путин сарфи назар аз пандемия ва вазъи душвори иқтисодии кишвар эълон кард ки паради ғалаба ҳатман пас аз карантин баргузор мешавад ва ба мақомоти дахлдор дастур дод ки ба парад омодагӣ бинанд. ба хотири арзгузорӣ ба иштирокчони ҷанги бузурги ватанӣ. коршиносон қайд мекунанд ки Русия ҳамчун вориси Иттиҳоди Шӯравӣ анҷоми ҷангро ба рамзи сиёсии Русия дар арсаи байналмилалӣ табдил медиҳад.
ва режими раҳмон ки таҳти таъсири Москва аст, на танҳо дар чорабиниҳои Русия ширкат меварзад, балки ин санаро дар Тоҷикистон низ машҳур мекунад. Совместно празднуем 75-ю годовщину со Дня Победы в Великой Отечественной войне. В Таджикистане помнят и чтят эту священную дату. В стране запланирован ряд торжественных мероприятий. Глава нашего государства, уважаемый Эмомали Рахмон, по приглашению президента России, уважаемого Владимира Владимировича Путина, примет участие в параде 9 мая в Москве. ҳамаи ин сарфи назар аз он ки дар байни Русия ва Русияи подшоҳӣ фарқе вуҷуд надорад, ки ин минтақаро ҳамчун замимаи ашёи хом, манбаи хӯрокворӣ ва қувваи корӣ истифода мебарад. дар мавриди сокинони Осиёи Марказӣ ОЕМ ки дар ҷанги Иттиҳоди Шӯравӣ бар зидди Олмони фашистӣ иштирок карданд, аксарияти онҳо танҳо дар зеҳри таҳдиди интиқом ба ҷанг фиристода шуданд. дар Тоҷикистон сокинони маҳаллӣ аз чораҳои зидди вайронкунандагони тартибот норозӣ ҳастанд. тибқи иттилои Азия Плюс рӯзи 10 июн парлумони кишвар ба кодекси ҷиноӣ ва маъмурӣ тағйирот ворид кард, ки тибқи он барои дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бидуни ниқоб гаштан, риоя накардани масофаи иҷтимоӣ, инчунин паҳн кардани маълумотҳои бардурӯғ оиди пандемия ҷарима муқаррар карда мешавад. иқдоми мазкур хашму ғазабро дар сегменти тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ ба вуҷуд овард. баъзе корбарон ин қарори ҳукуматро манбаи навбатии коррупсия номиданд. беморонро дар беморхонаҳо қабул намекунанд, ба хонаҳояшон барои табобат мефиристанд ва акнун худи ҳамон беморон ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешаванд. ин як бемаънигист. агар шуморо ба хонаатон равон кунанд, хоҳед нахоҳед дигар аъзоёни оилаатон низ сироят хоҳанд шуд, нафрат карда мегӯяд яке аз сокинон. барои бениқоб қарор доштан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва риоя накардани масофаи иҷтимоӣ ҷарима ба миқдори аз 116 то 290 сомонӣ пардохт карда мешавад. ғайр аз ин, вакилон ба кодекси дар бораи ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии кишвар тасмим гирифтанд, ки барои паҳн кардани маълумоти носаҳеҳ ва бардурӯғ тавассути васоити ахбори омма дар бораи пандемия ҷазои маъмурӣ дароварда мешавад. барои вайронкунандагони қонуни мазкур ҷарима барои шахсони воқеӣ аз 580 сомонӣ ва барои шахсони ҳуқуқӣ то 11600 сомонӣ пешбинӣ шудааст. Статья существует, статья 113, она так и называется «Нарушение правил борьбы с эпидемией». После слова «эпидемии» предлагается дополнить словами «другими инфекционными заболеваниями». Вот это будет основой для того, чтобы в будущем за нарушение нормы, которые будут в диспозиции предусмотрены, наказать тех лиц, которые не соблюдают. мушоҳидон қайд мекунанд, ки чунин тағйирот барои режим хеле мусоид аст, зеро ҳама маълумот дар расонаҳои расмӣ дар бораи коронавирус дар Тоҷикистон боварӣ бахш нестанд. маълумоти расмӣ дар бораи шумораи мубталоён ва шумораи фавтидагон хеле кам нишон дода мешавад, ки дар натиҷа мардум асосан маълумотро аз манбаъҳои мустақил мегиранд. медонем ки кам шудестане ки хай бо субологиё бо медонанд чихела. ёдрас мекунем, ки қаблан мақомот як сомонаи мустақилро баста буданд, ки рӯйхати фавтидагонро аз пневмонияи дуҷониба бо нишонаҳои шабеҳи COVID-19 нашр мекард. биноҳои маҳдудкунандаи карантинӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бархилофи талаботи махсуси мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ бениқоб қарор доштанд ба андозе аз 2 то 5 нишондиҳанда, яъне агар нишондиҳанда имрӯз 58 сомон бошад, 116 ниҳоӣ то 290 сомонӣ пешниҳод карда шудааст.